аввал лайк аҷиқ, комментарияки оиди ҳами видео падилитсашка ки як одами дигаам бина. Оиди видео, оиди комментария, оиди ҳами видео мненията бинавис бародар. Ҳар яктаи мо дар хонамон ду-се чизое дорем ки истифодаш намебарем. Пеши ма лична бисёри одам мебиёяд ки ӯ камбағалай. Ана бародарҷон даву мисол печкае ки ту дар хона дора 3-4 ҳози хинакияй борунаи барфай ай пеш мисол ана ҳаму чизта дар хонат хов накунав ту биёр мадате. Ма ҳавая краска мекунам, фасон мекунам, нав мекунам, баъд ҳаму камбағалда мисол чанд сими ки запчасима меша ма ҳаму одамда метиём. Мақсад савоб меша туда. Ҳози печкаҳо худаш ай 100 сомон зиёдтай ки мисол вай бисёр одам надора. барои мисол пеши ма мақсад ҳамихи одамо мебиёяд ки шароит надора, бо ма худам шоҳидам чандта боша. Ана бародар дар хонат гуфтам ҳам як видео кунам ки мисол бисёри одамо дар хонашон ду-се чизое доранд ки ана ховану ё металлалона метиҳан 1 сомон 2 сомон килои вай тинкада қабул мекунанд, ӯ вазме надора. Ана бародарҷон ҳаму чизта хов накуна дар хонат биёмада те ман ремон кунам, як одамда мисол савоб шавоб битиём. Оиди ҳами видео комментария нависем, мнениётон нависем, класс аҷиқе, подписаться кунем, поделиться кунем ки ҳами чиз як аз дигадан бирава. ҳар як классе ки шумо мере 10 одамда паҳн мешавад. ҳам видео паҳн меша ҳами пешравӣ айда як навигария ки мисол шумо бисер оно даво вақте ки чиз хов рафт ӯ мепурса, як оғ зад ӯ занг мезана. Ама тоза мекунам, наждак мекунам, ӯ да азоб мекашам, навш мекунам, як казда ай 50 сом зиёд намешавад. ӯ хирсанд мера, ӯ кӯдаки вай гарм меша дар хона. худат медонем барфе ки зад, бин чӣ хели барфа. Я барбар мо хана кудем. Барои ҳавай оиди ҳам видео гуфтам, як видео кунам, оиди ҳами мавзӯъ бигам ки бисёр одамо пеши ма камбағал мебиёяд ки надорам. Ай 100 сомон зиёд ай печко бародаро. хуб дастгирӣ кунем, иншоалло ҳама хуб меша. хуб мо барои шумо пешравем, видеомона тамошо кунем, усто шавем, ёд гирем, хитон ба хитона як бишенда мақсад. Як чизе ки месӯзад дар хона пеши ҳамсоят надаву ремон усто ё як чиша нагиру худат мисол чизи хита худат соз кун, худат ба хита уже мардак шаву. бародаро мақсад ҳамсояда сархам нашав, нара чизша, нагию худат ёдгир. бародаро чизотона дар хонатон хов намонеу биёрем одатиен, ремонтш кунем. ана ва баҳри савоб ма як аз дигада метем, ҳама хуб меша. хуб зиндаву сарбаланд бошед, канали мо Хорек 90 обод бошед.